Як ҷон ташаккур зиёд. Як қарсак ба ифтихори акай қадам мезанем. Қарсаки тоҷикона, ошиқона, орифона, шоирона, содиқона. Самандарҷон, муборак шавад, додарум. Муборак шавад, соҳиби проблема шидӣ. Худо ҳамара соҳиби ҳам хеле проблема куна. Ин шабача раби, и додари мо раби, и фарзанди мо раби. Ай ҷош рост истода, меги офтобай биромадай. Ку як қарсаки ҳа, фархорӣ шава ку ҳа. Бачаҷон, ай даргоҳи худовандӣ ҳамин қад талаб мекунем, мегӯем ки ай бор худои аршу курсӣ, шаш чиз ба шоҳу малика ато фиристӣ: имону амону тандурустӣ, илму амалу фароғдастӣ. Анами шаш чизи муқаддас дуогӯем, боқӣ ҳама хушиҳои зиндагӣ насибат бошад. Хушапир шавед, майдона ба тартиб биёред, боқӣ сарбаланд бошед. Як қарсаки дига ба ифтихори Самандарҷон мезанем. Бобои Мерган, хуш омадед. Як як. Ассалому алайкум, навера ҳакои бобишей. Ҳаҷоша. Наваса ҳакои ширини бобош. Неке Самандарҷон натофтозай. Ҳамиҷодай. Ҳамиҷодай. Он ҳама як рӯшноӣ омадааст, Самандарҷона як қарсак мезанем. Ай Самандарҷон боши, эй. Навера ҳакои хушрӯи бобош. Ҳандалакои бобош лабай. Оҳа. Вай, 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 вай. Ҳами бача ки шинохтосе? Ана ҳами Зафари красавчикай. Зафари красавчикай, бечора ай аввали хеле набуд. Ҳа. Ай чӣ рӯзе ки зан гирифт, ба ана ҳами хеле шид. И хел хираву хазону ҳусну ҷамол куҷо шиде? Куҷо шиде? Бия, бия, бия. Зафарҷон. Ҷон. Ростшо бугӯ, ҳамин зани аввалангит хуб буд ё ки зани ҳозир гирифтагит хубай? Ҳамо аввалангӣ. Дурӯғ мегӣ, дурӯғ гуфтоса. Овай зани аввалангиш мезадак шо. Овай зани аввалангит мезадак ту ку. Бу чӣ хел вай хуб будай? Овай мезад, дар дури хона мезад. Ва бача, ба изнат чӣ? И қарш биёед, зада зада то пеши магазини қишлоқа мебарам. Зафарҷон. Ҳа. Ма тура нафаҳмидасам, та ҳамин хел занакҳои ҷанҷолии ғурғурӣ намеши дигара ай куҷо меовӣ? Чӣ хели занакора? Анами занакҳои ҷанҷолира ай куҷо меовӣ ту? Ай куҷо меом? Ай Сомон Тиҷи. Ана ҳамин хеле калам хеле меша. Ҳамин вақти зангирита, вақти зангирӣ тиди, ягон духтаре ки хушрӯва, ки ширин забони, базебак набуд бигирӣ, ки ҳамин хеле як ҷанҷолиро гирифтӣ? Давраҳои зангирим да? Ё ки ягон духтаре ки хуб нагирифта? Ничего себе, чӣ, мо мардак нестем? Давраҳои зангирим да ку чанд духтар аримахши қиримекишт. Ай рӯи ҳамин хеле ҳусну ҷумол? Аре, ами красавчик. Чанд духтар худши қирим мекушт? Ҳамин давраҳои зангирим да шумо бовар чанд духтар аримахши қирим мекушт. Ваҳ, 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 чӣ хелаку, чанд духтар ай рӯи ту худши қирим мекуштай? Охони чанд таш хостгорӣ рафтем, гуфтанд, агар моро ҳамин бачаро битим, мо хумона мекушем. Ана гап дар куҷо буда? Хуб, як бори дигар тӯй муборак шавад, Самандарҷон, хушапир шавӣ. Имрӯз дар ин маҳфили ошиқона, орифона, шоирона, содиқона ҳама дӯсто, санъаткоро аз тамоми ҷумҳурӣ сарҷам ҳастанд. Шума Хита ба даст бигир. Барои хушбахтии Самандарҷон, барои ин додаре ки азизу меҳрубон, барои ин навираҳаки азизи ма, якдам иҷи биё, Самандарҷон, иҷи биё, иҷи биё. Ай бор худои аршу курсӣ, шаш чиз ба Самандарҷон ато фиристӣ: имону амону тандурустӣ, илму амалу фарохдастӣ. Вақте ки дарёвон нигаҳ мекунум, вақте ки тупалак мешаву, ҳамин хеле серодам мешаву ку, мегӯянд ки саг соҳибша намеёва. Анами тӯи Самандарҷон ҳарчи ҳами хеле шидаи. Худоро шукр, тамоми ёру дӯстҳо ҳамин қадар ҷамъ шидиян, ки тоқи дорам, ки ҳамин наберакон ба навбат ҳунарҳои худшона нишон додан гиранд. Бале, Зафарҷон, ана навбат ки мешавад. Хуб, ситораи эстрадаи тоҷик, додари азиз Шаҳриёри Давлат, қарсак мезанем. Шаб аз мутриб ки дилхуш бод вайро, шунидам нолаи ҷонсӯзи найро, чунон сӯзаш. Ҳамин Шаҳромҷонам навераи худ май. Аммо даврое ки барои кампири тахмина мехондем ку, омадам аз роҳи дур мегуфтем, дар ёдат ҳастай? Шаҳромҷон дуторшак дар дасташ, Шаҳриёри ҷон, эй дар ту ҷонам. Як қарсак мезанем ба ифтихори Шаҳриёри Давлат. Шаҳриёр ҷон, як қарсаки пурмавҷ. Шаҳриёр, Шаҳриёри ҷон, эй булбули хушнаво дар ин саҳни чаман. Гаҳ нолаи ту хуш асту, гаҳ нолаи ман. Ту нола зи гул дорӣ ву ман нола зи ёр. На гул ба ту кард вафову, на ёр ба ман. Ана Шаҳриёр. Шаҳриёрҷон, гулу булбул вафодори шумост ва ин саҳнаи муборак дар ихтиёри шумо. И авлоди ки тайсор қафотар кунем, марҳамат, рақсу бозии хурсандӣ мекунем. Як қарсак ҳамчун пояндоз. Сичу. Зинда бошен, шабочи азиз, Самандарҷон, тӯи муборак бошад. Ман шахсан аз номи худам ва аз номи аҳли гурӯҳ табрик мекунам. Марҳамат, як ду суруд барои шумо. Зинда бошен, боз як борга тӯи муборак бошад.